Он худованде ки дар дил нури имон офарид, дар шаби торик бингар моҳи тобон офарид. Тиғ ро бар ҳалқи Исмоили пайғамбар ниҳод, баъд аз он бар мӯъминонаш иди қурбон офарид. Бар пайкари олами вуҷуд ҷон омад, сад шукр ки имтиҳон ба поён омад. Аз лутфи Худованди Халилурраҳмон як иди бузург ба номи Қурбон омад. Иди Қурбон омаду дар Макка ҳаҷи акбар аст. Дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. Шумо ва аҳли пайвандонатонро ба фарорасии иди саиди Қурбон самимона табрику муборакбод намуда, аз даргоҳи Худованди якто мағфирати гуноҳон, ҳидоят ва устуворӣ дар дин, саодатмандии дунё ва охиратро таманно менамоям. Бигзор Худованди бузург аз баракоти ин лаҳзаҳои муборак ҳамаи моро бархурдор намояд. Аз даргоҳи Худованди Маннон саломатии имон ва саодатмандиро таманно дорам. Худо кунад ки ба эҳтиром ва ба шарофати ин рӯзи муқаддас Парвардигор оқибати кори моро ба хайр гардонад, муҳаббату самимиятро дар миёни мо тақвият бахшад, гуноҳони ҳамаи моро биёмурзад ва ҳамаи моро аз қатори беҳтаринҳо гардонад. Бори дигар ҳамватанони азиз, бародарони имониям, ид муборак. Худо кунад ки мо то иди дигар зинда бошему итоати Аллоҳи хеша бикунем.